салому алайкум бародарони азиз. мо дар шаҳри Москва қарор дорем. имрӯз ба сайри гашт мебароем. марҳамат. боду ҳаво соф, беғубор, салқин. рости гап хеле ши тарафҳои Москва набромаде. ирӯз тасмим гирифтем ки як тарафҳои Москва тамошо кунем, тавохӯрем. хела вақт мона шод бигирем, роҳмона шод бигирем ки безор шудем дар ҷои кор. карантин ба амеди карантин мана печатка дадааст. маскам дорам. маска намордик навай пачка. ай сабабе ки мо Москва мерем, ин чизо бояд татмин бошанд, барои он ки дар метроҳо, барое ки фақат ҳами одамои мо ҳами тоҷику ӯзбеку қирғизу нерискора меқапанд. иштароф 5000 сомон. барои мо мо пешакӣ ҳама чизора тайёр кардагем. ва инчунин ба наздикӣ дар канали мо бисёр видеоҳои нав мешавад. дар канали мо обуна шавед. васток теҷе баъз навигариҳои мо бохабар бошед ва баҳра баред. иншоалло рӯзои наздик шояд як наворбардори, шояд як камераи хубе бихарем. баъд биё ҳамиҷадум берандум биё ҳатто маҳкам ку шеринар кали тадам таги ҳам қулунчамон хайнам хеле бародаро. боқӣ саломат бошед, дар паноҳи худо бошед.